гулдухтарон, бонувон, нафароне ки корҷӯянд ҳамарӯза дар дайректи ман менависед ки апай Сабрина кор меҷӯем. Дар куҷо кор кунем ки маоши хуб дошта бошад? Ягон ҷо мода кор ёбед. хоҳарони нозанини ман, модарон, бонувони азиз, чандин маротибаҳо ман шуморо ба кор даъват кардам дар ширкатҳои гуногун, махсусан дар ширкати бонуфузи Фаберлик. шояд шумо то ҳозир боварӣ надоред, шубҳа доред. шумо медонед ки кормандони ширкати Фаберлик имрӯзҳо чӣ қадар маошҳои калон ба даст меоранд. шахсан худи ман ба чашмонам дидам ки ойликҳои калон мегиранд. як сирро ба шумо мекушоям. имрӯзҳо дар ҷумҳурии мо ягона кормандони ширкати Фаберлик маошҳои калонтарин мегиранд. барое ки маоши онҳо дар давоми як моҳ нест, дар байни 21 рӯз маош мегиранд. ғайр аз ин бонус мегиранд. ширкат зуд озмуну конкурсҳо мегузаронад ва ғайр аз ин